Салом алейкум бародарҷоно. Ба фикрам хит карда ки дар дасти ман чияй, и барои чияй. И видеои основной барои Сенат Макгрегор кардем. Ҳар рӯз мара саволои ҳар хела метиҳам, ака ҳамин бои шумо чӣ шуд, ака ҳамин бои шумо чӣ шуд, ака бой кай мешава, ака мунтазири бои шумоем. Ҳамира гуфтанем ки Сенат гуфти ки сифрта бугу, боя сар кинем. Ман сифра гуфтам, гуфти қиматай. Байни қагзаш гуфти ки спонсор ёфтем. Номои спонсора намегирем, дар қавс мегирем. Барои чӣ ки мо наёфта будем спонсора, шумо хитон ёфте. Ана спонсор гуфти ёфтем. Бо ҳам хелам хомӯш шуде баъди спонсор ёфтанатон. Байни хела уже дастатиш намо гузашт дад кардам. Ягон хел реаксиятон нест дига. Баъд чӣ гуфтанем ра? Рӯзе ки ту гуфти бой, ман ҳамун рӯз рафтам ҳамин қадар чӣ харидае будам, фаҳмидӣ? Ҳамун рӯз ин ҳамин чизоя масалан ман ҳамун рӯз харидае будам, ҳамин перчатки мечатки. Ама агар ки бародар бой биромаданӣ, ман тайёрам дар бой 24/7 гуфти ӯ гапо. Мақсади ман чия? Мақсади ман якумш ман ягон вақт намехоҳам дар тоҷики худам даст боло кунам. Не ки худат бой хости чиста бой, ина қатита ман тайёрам любой рӯз бой биром. Не ки ба розигӣ якдигарӣ шава, расчётҳои якдигарӣ кати. Ана гонорар гуфти қимати, баъд гуфти истоби ки гонорара кам гуфти истоби ту специально қимат гуфти ки бой набироем, гуфти амхали фикр карди ина мо гонорара паст кардем 1 миллион гонорар, ровно 1 миллион. Ман тайёрам қатита бой биром. Спонсор тайёр бародар, ман тайёрам қатита бой. Не ки истоби мара напирсан, ака бой меша, бой кай меша, бой намеша. Бо мегӯм ки ман тайёрум. Зинда бошен бародарҷоно. Кадоме ки савол дорен насод ҳамин бой, Сената пурсен, Сената занг занен, ай худаш пурсен ки бой кай меша. Айма дига ягон кас эҳтиромона хоҳиш напурсен ки бой кай меша. Тоҷикистон ба пеш. Зинда бошен. Лайк, комментария, подписаться фаромӯш нашава, поделиться кати.